сархати хабарҳо. бародараш мегӯяд ҳаёти Бузургмеҳриёров ва ҳамроҳонаш дар хатар аст. Русия мехоҳад тартиби вуруди шаҳрвандони хориҷиро дигар кунад. боздошти марде ки ҳамсарашро бераҳмона ва тукуб карда ба марг расонд. салом бинандаҳои азиз, навиди бомдодиро бо охирин хабару гузоришҳо аз душанбе тақдиматон мекунем. имрӯз 25 ноябр аст. Бузургмеҳриёров вакили мудофиаи зиндонӣ пас аз шиканҷа дар маҳбаси шаҳри Ваҳдат рӯзи 24 ноябр ба зиндони низомаш сахттарини Душанбе бурда шудааст, ҷое ки ба қавли бародараш Ҷамшед Ёров ҳаёти ӯ ва чанд нафари дигар зери хатар аст. кӯшишҳои Радиои Озодӣ барои гирифтани шарҳи намояндагони идораи зиндонҳо рӯзи панҷшанбе бенатиҷа монд. тасдиқи мустақилонаи хабар ғайриимкон аст. Ҷамшед Ёров, мудири бунёди Бузургмеҳр, гуфт ба иттилои дарёфтии онҳо бародарашро ҳамроҳи 5 нафари дигар ба маҳбаси пӯшида бурдаанд. дар ҳоле ки мақомоти зиндонҳо қазияро шарҳ намедиҳанд, Ҷамшед Ёров мегӯяд бародараш шаби 23 ноябр дар утоқи танбеҳ шиканҷа шуда дар шифохонаи зиндони шаҳри Ваҳдат ҳам будааст. ӯ афзуд аз сарнавишти Бузургмеҳриёров ва маҳбусони дигар ташвиш доранд ва барои ба мадад ба онҳо ба созмонҳои байналмилалии ҳуқуқи башар муроҷиат карданд. Бузургмеҳриёровро ҳафтаи гузашта барои баҳс дар бораи нақши раиси ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ба утоқи танбеҳ бурда буданд. Ёров соли 2015 ба ҳимояи ҳуқуқи 14 нафар раёсати олии ҳизби ҳоло дар Тоҷикистон мамнӯи Наҳзати Исломӣ шурӯъ кард ва баъд аз он ба қаллобӣ, сохтакорӣ, таҳқири намояндаи ҳокимият ва беэҳтиромӣ нисбат ба суд гунаҳгор ва ба 28 соли зиндон маҳкум шуд. Сарраёсати умури муҳоҷират дар Русия хабар додааст ки ҳамроҳ бо ниҳодҳои дигар тартиби гирифтани изи ангушт аз шаҳрвандони хориҷиро дар гузаргоҳҳои назоратӣ таҳия доранд. Валентина Казакова, раҳбари Сарраёсати умури муҳоҷират, гуфтааст тартиби гирифтани изи ангушти шаҳрвандони хориҷӣ бояд дар гузаргоҳҳои назоратӣ ба Русия сурат гирад, на дар идораи хадамоти муҳоҷират. Хабаргузории русии Регниум аз қавли Казакова навиштааст, шумораи умумии шаҳрвандони хориҷӣ дар қаламрави Русия 6 миллион нафарро ташкил медиҳад ки аз ҷумла аз ин теъдод 3 миллион нафарашон муҳоҷирони корӣ, 400 000 нафар донишҷӯён ва 750 000 нафари дигар шаҳрвандони муваққатӣ ва доимии кишварҳои дигар мебошанд. ӯ гуфтааст гирифтани изи ангушт аз шаҳрвандони хориҷӣ тартиби хеле муҳим аст ва дар оянда зарур аст ки ҳамаи ин дар гузаргоҳҳои назоратӣ анҷом дода шавад. қаблан тарҳи қонун дар бораи шароити вуруду хуруҷ, буду бош ва иқомати шаҳрвандони хориҷӣ дар Русия ба ҳукумат пешниҳод шуда буд. он усулҳои назорат аз болои шаҳрвандони хориҷӣ ва тағйири низоми муҳоҷиратро дар бар мегирад. феълан онҳое ки ба муддати беш аз 90 рӯз ба Русия меоянд, бояд акс гирифта изи ангуштонро супоранд. мақомоти рус шумори муҳоҷирони тоҷикро дар Русия 2 миллион нафар, вале ҷониби Тоҷикистон 600 000 нафар медонад. мақомот мардеро ки ҳамсарашро ва тукуб карда ба марг расонида буд боздошт ва алайҳаш парванда боз карданд. вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон гуфт Шамсиддин Раҳмонов, сокини 31 солаи ноҳияи Данғара, рӯзи 12 ноябр дар ҳолати сархушӣ ҳамсарашро ва тукуб кардааст ки зан пас аз чанд рӯзи бистарӣ шудан дар беморхона ҷон додааст. ба гуфтаи мақомот Манижа Достӣ вай 27 сола сокини Данғара шоми 12 ноябри соли ҷорӣ пас аз он ки аз сӯи шавҳараш латукуб шуда дар беморхонаи марказии ин ноҳия таҳти табобат қарор дошт, субҳи 17 ноябр ҷон дод. дар наворе ки вазорати корҳои дохилӣ нашр кард, Шамсиддин Раҳмонов мегӯяд вақти ҳамсарашро бо муш зад, ӯ дар замин афтид, сараш дар санг зад ва аз ҳуш рафт. маълум нест ин навор дар чӣ шароит сабт шудааст. мақомот гуфтанд аз зане ки дар пайи латукуби бераҳмонаи шавҳар ба ҳалокат расид, 4 фарзанди хурдсолаятӣ монд. вазорати корҳои дохилӣ гуфт ҳоло парвандаи ин мард бар асоси моддаи 110 қисми 3 кодекси ҷиноятӣ, яъне қасдан расонидани зарари вазнин ба саломатӣ баррасӣ мешавад. ин иттиҳом аз 12 то 15 соли зиндонро пешбинӣ кардааст. марги ин зани ҷавон дар пайи латукуби шавҳар масъалаи хушунат дар оиларо дубора саризабонҳо кард ки барои Тоҷикистон як мушкили доғ боқӣ мемонад. шоми гузашта дар Кохи Суруш нахустин концерти Манижа овозхони тоҷиктабори Русия баргузор шуд. ин овозхони тоҷиктабор дар суҳбатҳояш гуфт ки дар муҳоҷират аз ҷангу азобҳои дигар ранҷ мекашад, вале нагуфт манзураш кадом ҷанг аст. ҳарчанд гоҳ-гоҳе калимаву ибораҳои тоҷикиро истифода мекард, аммо суҳбатҳояш бо мухлисон бо забони русӣ сурат мегирифт. ҳамкори мо Искандари Фирӯз дар ин концерт ширкат дошт ва гузориши омода кард ки ҳоло ҳамроҳ мебинем.
оғози консерти манижа дар кӯхи суруши душанбе соати 6 шом эълон шуда буд ва аллакай баъд аз зуҳр алоқамандони ҳунараш ба маҳалли баргузории барномаи консертӣ меомаданд. ҳарчанд толор пур аз тамошобин нашуд, вале ҷойҳои холӣ низ андак монда буд. мухлисони ҳунари манижа овозхони тоҷиктаборро бо ниҳодҳои исмаш рӯи саҳна мехонданд. салом алейкум дӯстон, олон мегирям. Ташаккур ки омадед. Ин консерти нахустинам дар Душанбе аст. солҳо дар муҳоҷират пазмон мешавӣ, аз пушти ҷангу ҳама чизи дигар. хушҳолам ки имрӯз дар ин ҷо ҳастам. шодам ки шуморо мебинам. ташаккур. қаблан манижа гуфта буд ки консерти ӯ дар Душанбе қарор аст рӯзи 9 октябри имсол баргузор шавад, вале эълони сафарбарии нисбии сарбозони рус ба ҷанг дар Украина рӯзи 21 сентябр ба ин барномаи ӯ ҳам таҳрире ворид кард. ин овозхони тоҷиктабори Русия ҷанги кишвараш алайҳи Украинаро бо таронаи наваш Солдар маҳкум кард. дар натиҷа мақомот дар Русия дарҳои худро ба ҳунарнамоиҳои ӯ дар консертҳои ҷамъиятӣ бастанд. манижа гуфт ки садоро хомӯш карда намешавад ва рӯ ба шабакаи YouTube ва консертҳои хориҷӣ овард. манижа сангин ки соли 2021 дар шароити сахту сангин ва ҳамлаҳои густурдаи миллатгароёна дар Русия тавонист аз ин кишвар дар озмуни байналмилалии Евровидение намояндагӣ кунаду мақоми ифтихории сафири ҳусни нияти комиссарияти паноҳандагони созмони милали муттаҳидро ба даст овард. барномаи ҳунарии манижа дар Душанбе шаҳри Хуршед номгузорӣ шудааст, ки ишора ба исми як тарона ва ҳам зодгоҳи овозхон шаҳри Душанбе аст. иёлоти муттаҳида ба садҳо сокини изфараи Тоҷикистон, ки дар муноқишаи марзӣ моҳи сентябр бо Қирғизистон осеб диданд, ёрӣ фиристод. сафорати амрико рӯзи 24 ноябр гуфт, кӯмак аз кату рахти хоб ва либоси зимистона иборат аст. ёриҳоро тавассути ҳавопаймои борбари ҳарбӣ расониданд. кумитаи ҳолатҳои фавқулода ин ашёро муҳим арзёбӣ кард. гуфта шудааст дар хабарномаи сафорат. рӯзҳои 14 то 17 сентябри имсол дар натиҷаи низоъ дар сарҳади соғди Тоҷикистон ва Ботканди Қирғизистон аз ду тараф даҳҳо нафар кушта шуданд. мақомоти Тоҷикистон гуфтанд, ки дар муноқишаи охир дар сарҳад даҳҳо манзил вайрон ва даҳҳо оила овора шуданд. ҷониби Қирғизистон гуфт, дар муноқиша 321 манзил зарар дид. Тоҷикистон ва Қирғизистон ҳамдигарро ба оғози муноқиша ва таҷовузи мусаллаҳона айбдор мекунанд. ду тараф тақрибан 1000 километр сарҳад доранд, вале қисми аз он таъину аломатгузорӣ нашудааст. бахши якрӯзи таърихро ҳамкори мо Хиромон Бақозода тақдиматон мекунад, ки муҳимтарин таҳаввулоти таърихии 25 ноябрро фаро мегирад. баъд аз табдил шудани Тоҷикистон аз ҷумҳурии мухтор дар ҳаёти Ӯзбекистон ба ҷумҳурии ҷудогонаи шӯравии социалистӣ рӯзи 25 ноябри соли 1929 бо қарори бюрои марказии ҳизби коммунистии иттиҳоди шӯравӣ созмони вилоятии коммунистии Тоҷикистон ба ҳизби коммунистии болшевикои Тоҷикистон табдил шуд. ҳизби коммунист, ки танҳо ташкилоти сиёсӣ дар қаламрави иттиҳоди шӯравӣ будааст, баъди пошхӯрии ин кишвар ҳам дар Тоҷикистон фаъолияти худро идома медиҳад ва аксар раҳбарони тоҷикистони соҳиби истиқлол дар гузашта аъзои ҳизби коммунист буданд. 25 ноябр бо як қарори Созмони Милали Муттаҳид рӯзи мубориза бо хушунат нисбати занону духтарон аст. пурсишҳои афкори умум мегӯянд, ки хушунат хоси аксар хонаводаҳои тоҷик аст. талоши занону духтарон ба таҳсилу кор, интихоби роҳи зиндагӣ ё ҳатто баёни андешаи озод бисёр вақт сабаби азияту озори онҳо дар оила мешавад. 25 ноябри соли 1887 донишманди барҷастаи растанишинос ва муҳаққиқи навъҳои гандуми Тоҷикистон академик Николай Вавилов таваллуд шудааст. ин донишманди рус дар 57 соли умраш барои таҳқиқу ҷамъоварии навъҳои нодиру муҳими донаҳои растаниҳои ҳаётан зарур кори зиёде анҷом додааст. аз ҷумла Вавилов маълум кардааст, ки дар минтақаҳои помири Тоҷикистон донаҳои нарми гандуму наску нахуд мерӯяд ва 7000 намунаи чунин донаиҳоро барои ҳифзу афзоиш ба пажӯҳишгоҳҳои Русия фиристод. ӯ яке аз барҷастатарин донишмандони даврони сталинӣ аст, ки бо тӯҳмати сиёсӣ ҳабс шуда соли 1943 бар асари бемориҳои зиёд даргузашт.
баъди марги Сталин бегуноҳ эълон шудааст. бонки миллии тоҷикистон қурби асъори хориҷӣ дар баробари пули миллӣ сомониро чунин таъин кардааст. бинандаҳои азиз, ташаккур ки моро тамошо кардед. Ин охирин барномаи навиди бомдодӣ дар ҳафтаи ҷорӣ буд ки тақдими шумо шуд. То барномаи баъдӣ дар ҳафтаи нав, хайр, худо нигаҳдор.